در شهر екатеринбурги русия дар пай ҳалокати ду муҳоҷири тоҷик дар як занозании гурӯҳӣ байни худи тоҷикҳо 2 нафарро ба абз гирифтанд ва 17 нафари дигари дастгиршуда дар пай ин муноқишаи хунинро аз русия рӯзҳои наздик ихроҷ мекунанд. мақомот исми дастгиршудагонро нашр накарданд ва танҳо гуфтанд ки соли таваллуди онҳо 1995 ва 1996 аст. аммо расонаҳои русӣ менависанд ки ҳабсшудагон яке аҳмад ном дорад ва дуюмиаш суроб давлатов як варзишгари ҷангҳои бедуни қоида аст. гуфта мешавад суроб давлатовро аз хонаи як зани корманди ширкати ҳуқуқӣ ки варзишгар дар хонаи ин зан пинҳон шуда буд пайдо ва дастгир карданд. аҳмад худаш ихтиёран ба полис омадааст. гумонбаршавандаи сеюм бо номи ғафор бино ба иттилои нашрияҳои русия мехост ба тоҷикистон ферор кунад, вале ӯро дар ними роҳ дар қазоқистон дастгир карданд ва ҳоло масъалаи истирдоди ӯ ба екатеринбург дар дасти баррасӣ қарор дорад. тавре қаблан хабар додем соати 3 шаби 12 июли соли 2023 дар назди мағозаи монетка дар кӯчаи барден дар маҳаллаи юга запад ё ҷанубу ғарбии шаҳри екатеринбург байни шаҳрвандони тоҷикистон барои пули қарз занозании гурӯҳӣ ё ба қавли разбори калон шуд. мутаассифона дар ҷараёни ин разбор 2 тоҷик кушта ва 2 тоҷики дигар захмӣ шуданд. кушташудаҳо ҳарду сокинони ноҳияи Машчо, Темур Исмоилови 39 сола ва Ҳофиз Ниёзодаи 22 сола буда дар екатеринбург дар сохтмон кор мекарданд. бино ба иттилои дарёфтӣ як тарафи ин занозанӣ зодагони Машчо ва тарафи дуюм Асхатлон буданд ва муноқиша байни онҳо бар сари 5000 рубл пули ҷаримаи як мошин будааст. ба гуфтаи Фаррух Мирзоев, раиси ҷамъияти тоҷикони Екатеринбург ва минтақаи Урал, як сокини вилояти Хатлон ба сокини ноҳияи Машчо мошин фурӯхтааст, вале баъди чанде ба соҳиби нави мошин санади ҷарима ба маблағи 5000 рубл омадааст. харидор ва соҳиби қаблии мошин бар сари ин ки пули ҷаримаро кадоми онҳо бисупорад вориде баҳс шуданд ва шаби 2 июн ҳарду бо дӯстони худ бар аз бор дар назди монетка ҷамъ шуданд. вале баъз ба корткашӣ мепечад ва 2 сокини Машчо кушта шуданд. дар робита ба ин ҳодиса бо иттиҳоми куштори 2 нафар парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. тафтиши парвандаро раиси кумитаи тафтишоти Русия Александр Бастрикин таҳти назорати худ гирифтааст. қисми дуюми моддаи 105 кодекси ҷиноятии Русия ҳамчун ҷазо барои куштори 2 нафар аз 8 то 20 соли зиндон ё ҳабси умрбодро пешбинӣ мекунад.